зарбаи Ҳасан Рустамов ба дохили ҷарима, гол ва гол! Дастаи Равшан ба пеш мебарояд дӯстони арҷманд дар дақиқаи 63-юми рақобат. Ин ҳолати тасодуфӣ буд, дарвозабон иштибоҳ кард. Рустам Ятимов ва дастаи Равшан бо зарбаи задаи капитани даста Ҳасан Рустамов ба пеш мебарояд. 1-0. бисёр лаҳзаи зебо ва интизор мешавем наврои тадриҷиро. Рустам Ятимов иштибоҳ кард. ӯ интизор буд ки тӯб ба пои бозингари дастаи Равшан мерасад дар ҷаримагоҳ, аммо нарасид. бале инҷо бубинед, Рустам Ятимов интизор набуд ки тӯб ҳамин тавр мустақим ҷониби дарвозаё меравад. ба ҳамин хотир ҳаракате накард ва тӯб ба дарвоза ворид гардид. акнун 1-0 мешавад ҳисоб ва бозии дастаҳо зеботар хоҳад шуд. Мишинка партоби имконият, зарба бо сар ва гол! Истиқлол ҳисобро баробар мекунад дӯстони арҷманд дар дақиқаи 84-уми бозӣ ва Новариёта дар дуюмин бозии худ паи ҳам ба задани гол даст меёбад. бозингари хориҷии дастаи Истиқлол, легионери даста ба задани гол даст меёбад. Бо сар бисёр зебо. ва мо он гуфтугӯҳои Мишинка ва Виталий Левченкаро ки дар бозам як паси дигар ва иҷоза намедиҳам бозингарони дастаи Равшан ки зарба зада шавад. ҳамин тараф садо ишта ки довар баланд мегардад ва бозӣ байни дастаҳои Равшани Кулоб ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бо ҳисоби мусовӣ 1-1 дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бухтар ба анҷом мерасад.